салом мегӯем ба ҳама он нафароне ки айни замон бо шабакаи Баҳористон ҳастанд. Инак боз дар ин вақту соат манзури шумост барномаи Аниси Кунҷи Танҳоӣ тариқи телевизиони Баҳористон. Ва чун ҳар вақта мо дар ин барнома мекӯшем то шуморо бо ҳунару маҳорати иштирокчиён ва ғолибони озмуни ҷумҳуриявии фуруғи супидонои китоб аст шинос намоем. Ва ин барнома низ мо як нафар меҳмон аз номинатсияи адабиёти муосир дорем. хуб биёед бо иштирокчии барномамон шинос мешавем. Салом. Ассалом. Худро муаррифӣ кунед. Ман Неъматова Сабина, хонандаи синфи 9 муассисаи давлатии таълимии лицеи рақами 3 барои хонандагони болои қадди шаҳри Душанбе мебошам. бениҳоят хуб. Ва мегуфтед ки чаро маҳз ҳамин номинатсияро интихоб кардед? Ба ман бештар адабиёти тоҷикро омӯхтан писанд аст. Аз ҳамин сабаб ман адабиёти муосирро интихоб кардам. мешуд ки адабиёти тоҷикро ки дӯст доред, мешуд интихоб кунед адабиёти классикро ё ки адабиёти кӯдаконаро? Не, адабиёти муосирро. беҳтарин аст. хуб, чанд сол шуд дар озмун иштирок мекунед? соли сеюм аст ки дар озмун иштирок. соли аввал то кадом давр рафта будед? То шаҳр. то шаҳр. соли дуюм? То шаҳр. то шаҳр. соли сеюм ҳоло иштирок накардед? хуб, мегуфтед ки ба фикри худи шумо чӣ боис мегашт ки шумо то даври шаҳрӣ мерафтед, вале аз даври шаҳрӣ комёб намешудед? асарҳои насриам кам буданд. Аз ҳамин сабаб аз рӯи низомнома шумо бояд чанд асари насрӣ донед? бояд аз ҳар як нависанда ҳамаи китобҳои яъне аз ҳама нависандагоне ки дар низомнома омада ҳастанд? бале. хуб, ҳоло чӣ асарҳои насриро чӣ қадар кардед, яъне шумораашон чӣ қадар шуд? асарҳои насриамро ба 100 адад расонидам. осори назмиамро ба зиёда аз 150 осори назмиро аз худ намудам. бениҳоят хуб. бештар аз кадом шоирону нависандагони муосир мутолиа мекунед? бештар аз Садриддин Айни, Ҷалол Икромӣ, Фазлиддин Муҳаммадиев, Кароматулло Мирзоев ва дигарон аз бар мегирам. хеле хуб. аз Кароматуллои Мирзоев чӣ хондед? аз Кароматулло Мирзоев маоши аввал, қаҳрамон, гӯшвора ва дигар ҳикояҳояшонро аз бар мегирам. хуб, нависандаи аз ҳама дӯстдоштаи шумо ки аст? Ҷалол Икромӣ. кадом асарашро хондед? духтари оташ, 12 дарвозаи Бухоро. чаро духтари оташ меноманд? кадом ҳолат ана ҳамин номи асарро шарҳ медиҳад? дар охири асар Фирӯза ба болои сандуқ мебарояд, дар тани ӯ куртаи сурх, дар сараш низ рӯймоли сурх буд. аз ҳамин сабаб дар ҳамон лаҳза ӯ ба духтари оташ монанд шуд, ба оташ монандӣ дошт. на танҳо ба фикрам либосаш, балки ҳамон ҳолати рӯҳӣ ва умуман ҳам ғуруру ҳам яъне қаҳру ғазаб бале оташин карда буд. аз ин рӯ хуб, ташаккури зиёд. кадом шоирро бештар шеърҳояшро аз ёд мекунед? аз Садриддин Айни. хуб, метавонед қироат намоед? бале. саҳаргоҳон ки булбул дар наво шуд, гулаш шодӣ шукуфту ғунчаво шуд. шумо эй булбулони боғи мактаб, саҳаргоҳон набояд хуфт ҳар шаб. шумо ҳам дар наво оед бояд, ки то аз боғи манӣ гул кушояд. саҳаргоҳон гулистони дабистон, тароватбахш бошад чун гулистон. чаро аз ин гулистон гул начинем, чаро дар кунҷи бекорӣ нишинем. биёед эй рафиқон дарс хонем, ба бекориву нодонӣ намонем. ба олам ҳар касе бекор гардад, ба чашми аҳли олам хор гардад. хуб, ташаккури зиёд. боз аз кадом шоирон? аз Муҳаммад Ғоиб, аз Лоиқ Шералӣ. хуб, кадом ягон шеър ё ғазали писандида доред? бале. марҳамат. ғазал аз Абулқосим Лоҳутӣ, дилбари тоҷик. гар ишқи ту эй дилбари тоҷик намешуд, дил ҳеҷ ба ин марҳала наздик намешуд. дар ҳеҷ диле ҷунбиши аз ишқ намебуд, гар аз тарафи чашми ту таҳриқ намешуд. ҷон бастаи гесӯи ту буду зи паяш рафт, ман хостам онро надиҳам лек намешуд.
дар зулфи ту дил дарси ҷунун хонд, вагарна он қадар дар ин масъала борик намешуд. Бисёр шикоят зи ту ҳақ доштам, аммо дар назди рақиб ин ҳаракат нек намешуд. Гардини араб равшанӣ аз шарқ намебурд, тоҷик чунин мондаву торик намешуд. Гар зулми амирон набуду ҷаҳли фақирон, Фарғона кам аз кишвари белчиқ намешуд. Гар ҳастии худро ба раҳи фалъа намедод, лоҳутии мо лоиқи табрик намешуд. хуб, ташаккури зиёд. Мегуфтед ки кӣ ба шумо тавсия дод ки дар озмун иштирок намоед? Модарам тавсия доданд ки дар озмун иштирок барои намоям. чӣ сабаб шуд? гоҳ вақт мешавад ки аз иштирокчиёни озмун пурсон мешавем, мегӯянд ки вақте ки дар телевизор ҳамон лаҳзаҳое ки мукофот медиҳанд ба онҳо ё ки баромади иштирокчиёнро мебинанд, баъд ҳамон вақт хусусан дар даври ҷумҳуриявӣ ҳамон вақт мехоҳанд ки онҳо низ иштирок намоянд. Шумо чӣ гуна шуд? Дар телевизор медидем, баъд модарам мегуфтанд ки мама мехоҳам ки шумо иштирок кунед. Баъд ман барои модарам гуфта иштирок кардам. ту ҳам ба мисли ҳамино наметавонӣ? ҳамихе мегуфтанд? Мегуфтам. хуб, гуфтед ки барои модарам иштирок кардам, барои худатон чӣ? Худатон намехостед? Дар аввал намехостам, лекин вақте ки иштирок кардам, шавқи ман низ ба ин озмун бештар шуд. ташаккури зиёд. аз ҳама асари Насрӣ писандидаатон кадом аст? Духтари оташ. духтари оташ аз Ҷалол Икромӣ. Боз кадом? Дар орзуи падари Кароматулло Мирзоев. хуб, мазмуни мухтасари дар орзуи падарро метавонед ба мо гӯед? як чанд ҷумла. Дар бораи писарбачае аст ки аз падару модари худ дур зиндагонӣ мекард, зиндагии сахтро аз сар мегузаронид. хуб, умуман дар бораи ҳаёти хонаводагӣ як оила буд ки дар натиҷаи пош хӯрдани оила ҳамин писарак ҳам мемонад. Номаш чӣ буд? Меҳрубон. меҳрубон. хуб, ана акнун мегуфтед ки умуман нависанда тариқи ҳамин асар моро ба чӣ хулоса меорад? яъне ҳамин асар баъди мутолиа кардан шумо ба чӣ хулоса омадед? Падару модарро бояд ҳурмат кард, онҳоро ҳеҷ гоҳ набояд хор кард. ҳама вақт бояд ба падару модарат, то тавонӣ бояд ба падару модарат кӯмак кунӣ. инчунин дар ҳамин асар ғайр аз оила, ғайр аз ҳурмати падару модар, инчунин якчанд мушкилиҳои зиндагӣ, яъне печутобҳои зиндагӣ ҳастанд ки онҳоро писарак паси сар менамояд. ва фикр мекунам Кароматулло Мирзо тариқи ин асараш моро водор менамояд ки бояд дар ҳама ҳолат ба худ бовар дошта бошем. Мехел не? хуб, дар ҳама номинатсияҳо мо бояд достон донем. Мегуфтед ки шумо чанд достонро азият кардед? Ман 20 достонро аз бар намудам. номбар карда метавонед? бале. Писари ватан, ҷони ширин, қишлоқи тиллоӣ, хазон ва баҳор, либретои Тоҳир ва Зуҳро, либретои Арӯс ва ғайраҳоро аз бар хуб, намудам. ташаккури зиёд. Хазон ва баҳор ба қалами ки тааллуқ дорад? ба қалами Мирзо Турсунзода. хуб, писари ватанро ки навиштааст? Мирзо Турсунзода. хуб, метавонед як порчаро аз анамин достонҳои азиёт кардаатон аз дилхоҳи он қироат намоед? порча аз либретои Тоҳир ва Зуҳро. вазиру шоҳ бефарзанд буданд, ба ин ғамрӯзу шаб пайванд буданд. Шаҳаншаҳ гуфт гар ногаҳ мирам, надорам ки кас гирад ҷойгирам. Ба сар гирад кӯлоҳу тоҷи шоҳӣ, ба ҷои ман намояд подшоҳӣ. Ба ҳар дарвешу ҳар марди дуохон, зарафшонид шаҳ фарзанд ҷӯён. вазиру шоҳ бо амри худованд, дами пирии худ диданд фарзанд. вазир аз рӯи Тоҳир меҳр омӯхт, рухи шаҳ аз ҷамоли Зуҳра афрӯхт. шаҳаншаҳ халқи оламро хабар дод, ки хушбахта ман аз келину домод. тавонад ғайр агар бо роҳи ивғо, ҷудо аз ҳамдигар созад шуморо. ба боғ оед хандонрӯю пирӯз, ба мисли лолаҳо дар иди Наврӯз. хуб, ташаккури зиёд. дар бораи чуноне ки аз солҳои гузашта, яъне аз рафти баргузории озмун ба мо маълум аст, хусусан дар бораи идҳои миллӣ ва дар бораи ватан ва ҳисси ватандӯстӣ зиёд шеърҳоро пурсон мешаванд. шумо метавонед дар ин мавзӯъҳо ягон шеър қироат кунед? дар бораи ватан. марҳамат. аз Муҳаммад Ғоиб. дар он соат ки мадҳуш одамон аз бодаи хобанд,
чароғи рӯзро аз то қитори шабнамӣ ёбанд. Мани бедор бо аҳли диёрам роз мегӯям, суханро бо нигаҳ яъне ки беовоз мегӯям. ба ҷои мо фақат он лаҳза манро дӯст медорам. нишони арзи меҳрамро, суханро дӯст медорам. худамро соҳиби мулки кӯҳанро дӯст медорам. ватанро дӯст медорам. ватанро дӯст медорам. садои мурғакону мерасад бонги азон дар гӯш. пур аз овоз мегардад гулӯи олами хомӯш. зи хона бо дили пур ҷониби дарвоза метозам. ба истиқболи рӯзу рӯз гори тоза метозам. раҳи меҳрам барад бар коргоҳам аз дигарҳо пеш. зи ҷамъи рӯи сурхон худ ҷигарҳо мегузорам пеш. худамро соҳиби мулки кӯҳанро дӯст медорам. ватанро дӯст медорам. ватанро дӯст медорам. хуб, ташаккури зиёд ва мо бовар дорем ки шумо чун ҳоло хеле вақт аст то даврҳои минбаъдаи озмун, шумо то он дам рӯйхати адабиёти худро боз ҳам мукаммалтар мегардонед, боз ҳам достонҳо, шеърҳо ва умуман асарҳои навро аз ёд мекунед ва ҳатман яке аз ғолибони озмун мешавед. бинандагони азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи имрӯзаи Аниси кунҷи танҳои китоб аст. воқеан ҳам беҳуда нагуфтанд, Аниси кунҷи танҳои китоб аст, фуруғи субҳи донои китоб аст ва маҳз озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст боиси он мегардад ки орзуҳои аксарияти иштирокчиёни он ва хусусан насли наврас амалӣ гардад. умуман ин озмун барои ҳар яки мову шумост. аз ин рӯ китобу китобхониро фаромӯш насозед. то дидор, хайр.